сар аввал доимо ба чемпионати Англия таваҷҷӯҳ мекунем ва мавзӯи аввал ҳам ин дидори дастаҳои Астон Вилла ва Манчестер Юнайтед буд. тавре дида мешавад, дастаи Астон Вилла як таърихи бисёр пурғановати худро нав кард, чун онҳо 10 пирӯзии пайдарҳам ба даст оварданд дар бозиҳои охир ва ин такрори натиҷае аст ки ҳанӯз дар соли 1914 онҳо ба қайд гирифта буданд. ва ин бор дастаи Унаи Эмери тавре мо дидем Манчестер Юнайтедро 2-1 муваҷҳаи шикаст кард ва бо ҳамин дар ҷадвали умумии мусобиқа зинаи сеюми худро нигоҳ медорад. мехостам аз баррасии ҳамин бозӣ шурӯъ кунем. Иномиддин, марамад назарҳои шумо дар бораи пирӯзии Астон Вилла дар баробари Манчестер Юнайтед. аввалан дуруд ба ҳама бинандагони телевизиони варзиш ва баъдан дар бораи умуман агар Премер Лигаи Англия бигирем, хуб ин гуна бозиҳо хеле зиёд мешаванд дар Премер Лигаи Англия ки масалан хеле диданиву пеш аз ҳама бозии пур аз ҳуҷумҳо ва зарбаҳо, вале бозии дастаҳои Манчестер Юнайтеду Астон Вилла тамоман чизи дигар буд. қариб ки дар як муддати бисёр ҳам кӯтоҳ, дар 2 ё 3 дақиқа дастаҳо ҳисобро кушоданд, баробар карданд ва Астон Вилла мисли бозие ки махсусан бар муқобили Арсенал дошт, дар ин рақобат ҳам ҳамин тавр тавонист ки бо ҳисоби 2-1 ғалаба кунад. умуман зери роҳбарии Унай Эмери пеш аз ҳама гуфтан дар кор аст ки Астон Вилла бозии худро пайдо кард ва ин мутахассис маҳз гӯё ки ба футбол барои ҳамин гуна дастаҳо омадааст ва барои ҳамин гуна дар ҳамин гуна дастаҳо кор кардан офарида шудааст. чунки ӯ ба дастаҳои бузургтар рафт ва кори ӯ чандон хуб набуд, аммо вақте ки ба дастаҳои миёна меояд метавонад ки ин дастаҳоро ҳатто то ба ҷое барад ки ба ҷоизаҳо бирасанд ва фикр мекунам ҳоло ҳамон марҳилаи бисёр муҳим барои Унай Эмери ин дафъа бо дастаи Астон Вилла фаро расидааст ва акнун ин мавсим яке аз муддаиён якбора барои ба даст овардани чанд ҷоиза метавонад маҳз Эмери бо дастааш бошад. хуб, Имонбек, бубинед дар ҳамин гуна шароит ки пеш аз бозӣ маълум буд як қатор футболбозони асосӣ имкони ба майдон баромаданро надоштанд дар Манчестер Юнайтед, баробар бозӣ кардани онҳоро бо Астон Вилла агарчанде мағлуб ҳам шуда бошанд, аз нигоҳи бозӣ баробарӣ кардани онҳоро метавонем ҳунарнамои хуби дастаи Манчестер Юнайтед дар ин рақобат эътироф кунем. бубинед дар сафи Манчестер Юнайтед агарчи чанд бозии ахир вазъият ба қавле дуруст шуда буд ва вобаста ба натиҷаи ҷой доштаи дастаи Аморим мо агар баҳогузорӣ кунем, воқеан зидди Астон Вилла онҳо ба то ҷои арзандаам бозӣ карданд, валекин набуде баъд аз бозигарони асосии Манчестер Юнайтед то ҷои вазъ ин дастаро шадидтар намекунад. зеро бубинед Манчестер Юнайтед ба дараҷаи харидорӣ кардааст ки бисёре аз бозигароне ки дар сафи ин тим вуҷуд доранд ва гаронарзиш ҳастанд мавқеъ пайдо намекунанд дар ҳайати асосӣ ва Амарим дар қиёс ба баъзе аз дастаҳои топ умуман дар курсии эҳтиётӣ нафарони зиёдтар бештарам дорад ва аз онҳо бояд ба дурустӣ истифода шавад. валекин Астон Вилла чугуне ки Номиддин ишора кард инҷо дар вазъияте қарор дорад ки бубинед худи Арсеналро ҳам аз қатор дигар тараф бурд Манчестер Юнайтед бошад дар чунин вазъияту шароит. ман фикр мекунам ки ман бо шумо розӣ шуда метавонам ки чунин бозӣ кардан вобаста аз он шикаст хӯрдан бо Астон Вилла ки бубинед аллакай шумораи пирӯзиҳо ба 10 адад расид пай ҳам то ҷои онҳоро таъриф карданам мумкин аст, валекин характер нишон надодани Манчестер Юнайтед ва ақаллан ба мусовӣ нарасидани инҳо боз ҳам аз нигоҳи равонӣ дастаро дар сурати ба каф кардани пирӯзиҳо ба қафо мебарад. хуб, Фирдавс, агар рафти ҳамин бозиро бубинем, голҳои Роҷерс албатта тақдирсоз буданд барои дастаи Астон Вилла, махсусан зарбаҳое ки берун аз ҷаримагоҳ ӯ иҷро мекунад хело ва хело хатарнок ҳастанд вақтҳои охир. ва чизи дигар бояд бигӯем ки дар рафти бозӣ дар поёни қисми якум Бруно Фернандеш, муҳраи асосии футболбози меҳварии дастаи Манчестер Юнайтед ҳам бо сабаби осеб гирифтан аз майдон гирифта шуд ва таъсири ҳамин омилҳоро ҳам мехостам аз шумо пурсида бошам. хуб, дар ин бозӣ мо чиро гуфта метавонем? албатта ки омилҳои асосиро Иномиддин ва Имонбек дар ин ҷо гуфтанд, вале Аморим чӣ камбудӣ дорад аз нигоҳи он нафароне ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ махсусан коршиносоне ки дар Аврупо ҳастанд, футболи Аврупоро беҳтар таҳлил мекунанд, онҳо мегӯянд ки масалан ритми бозии Аморим дар 90 дақиқа тамоман иваз намешавад. ҳамон гунае ки бо ҳамон тактикае ки ба бозӣ даромад, ҳамон тактика то охир рафтан мегирад. вале Унай Эмери дар ин рақобат вақте ки ҳисоб баробар шуд, ӯ дарҳол тамоман сабки бозиро иваз кард. махсусан Роҷерсро дар маркази ҳамла истифода бурдан ва ҳамчунин дар мавқеъҳои озод зуд пайдо шудани ӯ
ин яке аз бартариятҳои дастаи астон вилла буд. Чиз дигар ин ки мо бояд дастаи манчестер юнайтедро бояд ба назар бигирем ки ӯ чӣ мушкилиҳо доранд. Онҳо масалан дар ин ҷо мусобиқаҳои дар Африка мусобиқа оғоз шудааст ва ҳамчунин чанде аз осибҳои бозингарони асосӣ албатта ки таъсири манфӣ мерасонад дар рафти дастаи манчестер юнайтед. Вале дар рафти бозӣ воқеан Унай Эмери тавонист ки бозингарони худро дуруст истифода бурда тонад. Дар маркази майдон дастаи манчестер юнайтед ҳарчанд ки онҳо хуб бозӣ карданд, вале бо прессинг бо он фишоре ки дастаи астон вилла ба роҳ монд, қариб ки маркази майдони дастаи манчестер ба пуррагӣ маҳкам карда шуда буд. Аз ин хотир онҳо аз ҳамон чаҳорчӯбае ки худашон дар аввали бозӣ интихоб карданд то охир аз он берун баромада натавонистанд. Ба ҳамин хотир ҳарчанд ки зарбаҳои зиёдтар доштанд, ҳарчанд ки аз ҳисоби идоракунии тӯб онҳо бартарӣ доштанд бозингарони дастаи манчестер юнайтед, вале ба истилои кӯчагигам бемаънӣ буд. Масалан онҳо наметавонистанд расонда ҳамон нақшае ки дар вақте ки тӯбро бо худ мегирифтанд ҳамларо оғоз мекарданд, ҳамон нақшаи худро дар охир мерафтанд, намедонистанд ки чӣ кор кунанд дар дохили майдон. ба ҳамин хотир дастаи манчестер юнайтед дар ин бозӣ бохт. Аз ҳисоби як чиз дигаро ман мехоҳам инҷо илова кунам. Бозии қаблии манчестер юнайтед агар ба хотиратон биёяд, 4-4 шуд. бале чӣ гуна бозие буд ки юнайтед аввалан ақиб монд, баъдан пешсаф шуд ва дар охири кор омаду бо як азобу машаққат ҳисобро 4-4 нигаҳ дошт. Ҳатто дар қисми поёнии рақобат қариб буд ки онҳо голи панҷумро сар медоданд. Ва дар ҳамин шабу рӯзҳое ки агар бозам андак ба ақибтар биравем ва бозиҳои юнайтедро ба хотир биёрем, натиҷаҳои хубтар буданд воқеан дар чанд бозии ахир. Дар ҳамин шабу рӯзҳое ки кам-кам рӯбе наморим бо ин дастаи ҷамъкардааш ба қавле мехоҳад ки он чиро ки дар дил дорад онро дар майдон бубинад, дар чунин шабрӯзҳо боз як футболбози португалии дигар дар манчестер юнайтед ҳоло сару садо эҷод мекунад ё ин ки ба миён меорад. Бруно Фернандеш баъд аз ҳамон ҳисоби 4-4 аз бозии дастааш ва аз ҳамдастаҳояш хеле норӯзӣ буд. Ҳатто аввали мавсимро ба хотир овард ки даста мехост ӯро ҷавоб бидиҳад ва бо хоҳиши худи ин футболбозу дар ин даста боқӣ монду. Ҳоло дар ин марҳила намедонам чӣ дар кор аст ҳамин гапҳо ки масалан ин футболбоз ин гуна ҳолатро мехоҳад ки пеш биёрад, ё аз кори сармураббӣ норӯзӣ аст, ё аз ҳамдастаҳояш ва ё чизи дигар. Аммо дар умум дар ҳамон бозӣ ҳам ҳамин мушкиле ки дар бозӣ бо астон вилла дида шуд, дар он бозӣ ҳам буд. Бале ҳамон чизе ки Фирдавс болотар гуфт, яъне ба ислоҳ набз ё ҳамон ритми бозиро нигоҳ дошта набуд ин чиз. ба чиз дигар камбудие ки дигари манчестер юнайтед дорад, камбудӣ не фақат дар бозиҳое ки охир нишон медиҳад дастаи манчестер юнайтед фақат истеъдодҳои инфиродӣ рафти бозиро мекашанд. Агар биём ягон комбинатсияи хос, ягон тактикаи хоса дар иҷрои онҳо дида гӯем ки воҳ инҳо чӣ хел карданд, қариб ки дида намешавад дар бозии дастаи манчестер юнайтед. Фақат баъзе бозингарони инфиродӣ, бозингароне ки бо маҳороте ки дар хатти пеши дастаи манчестер юнайтед корро мекашанд. Вале бибинед ки чӣ хатоҳое карданд дифоъгарони дастаи манчестер юнайтед. Ҳамаи ду голе ки шуд фақат аз иштибоҳи дифоъгарони дастаи манчестер юнайтед буд ки онҳо ҳатто баъзан вақт як ба як мемонданд бозингаро бо дарвозабон. Мавқеъҳои озод хеле зиёд буданд, мавқеъҳои холи барои бозингарони ҳариф. Ташаккур. Воқеан ҳам Манчестер Юнайтед устувор нест ва тавре дар саҳифаи расмии худ дар сомонаҳои иҷтимоии Астон Вилла шӯхиомез баъд аз пирӯзӣ ва 10 ғалабаи пай дар ҳамаш ишора кард. Он мухлисе ки солиёни дароз аст ки мӯи сари худро кам карда наметавонад аз рӯи натиҷаҳои бади Манчестер Юнайтед, агар мухлиси Астон Вилла мешуд, аллакай 2 бор дар ҳамин муддат мӯи сари худро кам мекард. Дар як моҳ тақрибан. Дар каме аз як моҳ зиёдтар.